من برای شما شرکت شفافرما را توصیه می‌دهم. داروهای گیاهی برای فرزنددار شدن، پروستات، سنگ و نمک گرده، بزباله شدن و اینکه خراب کرده و اینچنین برای درد میان و پاچه و برآوردن ریش و موی سر و اینچنین نیست کردن مویهای نوازی و دیگر نمودهای داروهای ارگینال را میتوانید دسترس نمایید. سلام علیکم тамошобинони гиромӣ. имрӯз қатъи алик ин душанбе гуфтем як барнома кунем ва дар барнома определёни темаҳое ҳастанд ки дар уҷа алик ин душанбе ключевой роль бозӣ мекунанд. ҳамвора обсуждат кунем ва как раз Синат Шарипов ки дар душанбе агар имконият бошад алика в общем ҳозир агар ки битонем Синат Шариповам фарёд мекунем, натонем ҳичи не по-любому видео мекунем хати Синат. лек ман хостам аввал қатъи видеоро брорам. барои чӣ? Барои ки мигратсионкатон бучидагия ё ки як соли охир дар Россияин ва бояд сарҳад бигзарен. ҳама дар роҳи осон ва арзон и аз хизматрасониҳои Муҳаммад истифода бурданай. Муҳаммад шуморо айҷотон меояд мегира ва сарҳада бе ягон проблема мегзарона ва обратно меоратон. барои ҳамо айноми репортал гап занем 500 рубл скидкаш гарантияш қатъия. батли Шон Райдера аҳлиддин съёмка, монтаж ва дар компютери ҳамӣ буд ва ман возможност дорам ки ай компютери ҳаму батла восстановить кунам. чихеле ки Синат Шарипов дар видеои худаш гуфт жесткий диска гирифт, казан бурд, қариб 300 000 рублш гуфтам ва фикр мекунам гуфт ки ман и так дафига расход кардагиам, ин истои таги бо 300 дига гуфтам чӣ мекунам? Болои сухтанамако. барои чӣ 300 000 гуфтагиам? Барои ки вай сухтагиам, мумкин вай восстановить мекунад. хеле чизошо ман инженер нестам, хеле чизоро намефаҳмам. ман восстановить ай чӣ карда метавонам? ай жесткий диске ки вай ҳаму дискавод, ҳаму чӣ формат чидаги набоша. ва ман вақте ки пурсидам аҳлиддина ки ҳаму жесткий диски ту формат чидаги, гуфт не Windows агем. Windows яъне диски C-ра мезани, диски D-ра намераси. ва ин чиза подтверждат кард ва барои ҳаму пеш омадагим ки биё Синат як сюрприз кунем, ҳаму батла ман восстановить кунам. Сината фарёд кунем дар монитор монем батла. ва агар ки ҳамин чиз бишава нашава ҳичи не. В общем ай Синат иҷозат мегирем ба ин кора мекунем. барои ҳам гуфтам як камтар суҳбат кунем ва фикр ту бигӯй ки ҳамин чӣ хела ҳамин идеяи ма мешава пранк. гуфти гапо агар ки ҳозир Питер Брай Синат армияша меорад парпечон мекунад мебаранад. Кадагиян. Саравал ассалому алейкум бародаро. барноми худо. Саравал ассалому алейкум бародарои азиз, подписчиков, реперо ҳаматон созии хуб метавонед. ин видео барои реперо мақсад бародарои азиз буфоратон нафоратон лайкҳоро бародаро бимонен. тема интересни темае мақсад на автоматимо лайкҳоро бимонану хилай. Короче гӯш кунед. масъалаи оиди батл буромадан дар компютери ма буд. дар компютери ма монтаж шид ва вақте ки дар Синат мо рӯӣ кардем, гуфтем дар канал парто мисол барои жалба мисол нахурдан масъала дар хамон беста Синат фрида буд. и вақте ки камера карда буд онҷа силкара нишон даги буд. баъде ки видеоро маҳкам кардак и мисол ограничение накардак шаку доступ па силка кард. ома онҷа ба шумахеро ба мо силкара чиндана сохан дуромаданро. хулас видео буромад. ма Синат мара видеовизов неожиданно телефон кард, гуфт ки мақсад батла ман видео кардистам ҳозир мисол батл ба навчи мисол дар байни мардум набурая. гуфтам нест Синат, мақсад ман жёстки кардагиам, дар жёстки фирдагиам, дар тӯрои кардамаш ҳам маша бо ҳама абиднагиш медонӣ чи ай. бо ман гуфтам ака мақсад жёстки мерава, мақсад чӣ хеле бо удалид нашава дара, мақсад жёсткио насӯзан хат чӣ хеле чӣ нашава. рафтам бо жёстки қимат харидагиам. абиднагиш ҳамин ҳамин ай самолёт фурмуд дури алов дуромад. ман агар мефаҳмидамаш ягон арзонак мегирифт мешав. хулас дар компютери ма буд. шайх агар Синат бига ки мақсадҳо бига ки ё ки пранкш кунем. хай намедонам бикунемша пранк. хеле жёстки бад накунем. хай ман намедонам. ман дар компютери ма гарантия метавонам ки дар компютери ма 15-20 рӯз зиёд буд. ман жёсткира формат накардам. именно ҳаму диске ки диски деда буд вай отдельно диски D буд, дар дури диски D папка буд. папка мақсад дар у папка мисол не толка ия
бо ҳаста мисол материалое ки ма дар қиматтарина мисол суратҳои хонагиён ҳам формат чидаги нест ҳам не ман ҳамин қашид формат кардаги нестам ман умуман даже ужуст ки ман 2014 формат кардаги нестам 2014 яъне слое ки тинивои слое ҳамун кур нашидагия яъне да ҳамун ҷа места мешаваш гирифта мара ман як-ду бор чӣ кардам шаҳ гуфтум васанавид мекунам ман дигар чизом удаи чидаги буд баъд савол додам ки номи программа эрдиска ё ки чим хеле программа ҳастай ҳавай мисол чӣ мекуна баъд дигар интерес накардам гуфтам ака боз бо васанавид накунам ки программа мисол рекю аста як хуб чанд короче программои ҳастан ки лицензияша мехари вай полни кор мекунад вай проблема неста ҷак просто ма мехост ма просто хати маслиҳат кунӣ омадам ки саната чӣ хеле пранк кунӣ биё хубаш ҳамаша намебурорем и қаша мебурорем мегӯм бидроя бина биё бахудо мегӯем биё ташкила иштагия ташкилӣ мекунем дар мин таншкам биё мемонем ҳамаш рафти истаи қаша мемонем агар ғирғир накард гӯш майна нахоҳед пони худ нишонаш метиҳем агар ки чӣ кард дари партала бурем пранки оли макоб мегӯям пешай пуда чангнандоз масалан аввал бинем вастанавид шава нашава ҳичи як ма ихтам боварӣ дорам ки бура вастанавид мекунам а просто гуфтам биём маслиҳат кунем барои ки мардак мо иҷозат напресагем вай любой хел ҳақ дорад бигӯяд шумо чӯкесин короче любой хел ахорат карданда яки як ду бор қатъи снат гап задам гуфта буд ки ягон масалат гуфт ки ядусе кас нақш кардесиян иқа гуфтам хай хеле медонем масалат гуфт ки конкурс кунода ҳамин чиз интересный бояд боша байни батл да метавона рекламаша задан гира не барноми худо фоидааш нест ай репер барноми худо не ман як канали репер дасти ман буд ман эфир мекардам бовар мекунӣ бовар намекунӣ хай намедонам эфир мекардам эфир 40,000 просмотр мегирифт ягон билет мерафт ду кас дар ватсап менавист ака ман мухлиси шумоём ака история чанд сола мехонед анака биё як чиз дигар нақл кунам ман конкурс ташкил кардам короче в течение як моҳ қариб 60 видео бировардам видеом 30,000 просмотр гирифт аса 35 билет фурӯхтам ман ай канали худам як эфир мекардам ним соат 1800 просмотр мегирифт 300 билет ҷод мерафт мада яъне 200 марди як 140,000 хай мухлис реп чех гӯш мекуна ошиқи пафтор мондан мегира просмотр шидан мегира активни дар кора бачакое ки азартния даже хитам мара бахдор реклама кардагӣ баъд реклама кардӣ баъд реклама то бега видео мекардам тахмина мекардам ки ҳамн кас ягон билет мегира ки намегира то шаба метом як салом наменависон марам короче гуфтам ки як кас конкурс кардани буд ба гуфт ки канали чӣ канал бихарам гуфтам бия секрета букшомуд гуфтам канали реперора нахар гуфт ки чӣ ба подписчик зиёд дора гуфтам хай подписчик зиёд дора ина ман худам конкурс кардам инам қадар просмотро созанд ки хай намехарам гуфтам аму мардако намехарам барои аму битони агар ай конкурс кун 2000 подписчика бихар чем аю 100,000 зиёда бале бале имо ами любой реклама и чиравам хеле ку ами мисол як эксперт ам хеле мекард мегуфт ки мада просмотри ту абсолютно неважно результат шава азарт не бошад бачакое ки переход кунанд бидроянд а барои аму значит метонем сози суната файрод кунем биёя хачам темара маслиҳат кунем сюрпризиш намекунем чанд минутаге видео 8 минут 20 секунд в общем биём 9 минут шавад бачаҳако бисёр баштан кунанд следующий видеози короче маслиҳат мекунем зангиш мезанем а следующий видеода уже сната агар ки биёя агар ки видео набромад хати снат да ҳамин положение значит пага шудаге ки ҳамин дашид значит бачаҳако бидонем ки сната файрод кардаем аки хач маслиҳат мекунем хай мақсад мухлиси реперо мақсад шумоам дар камен бинасунем ки батл буроя ёки набуроя мақсад ай тарафи шумоам дар кора ки мисол одамое ки мисол бигӯянд ки эй хай батла буро просто ин мардак оз ютуб сум намета ки мақсад бигӯяд ки ман мегирам мебуромша мотиватсия мирғи дил ҳамуда мирдагия ҳам ҳақиқати реперо кол кардӣ охири дал суме ма ахи хай гап занем камкам он ама фама
ما офиси мерафтум репортал мерафтум ба номи худо уққа коргараме дидум уққадар ама мидум ба ман мешдум хайрон мешдум мегуфтум ин репам ин қадар сум меовард ҳам майра оли додан дада баъд ҳар боре ки мерафтум сета кам мешид ба мегуфтам каниша сакрашони дағал дида аммо в общем қарз қати буд хела қарз кардам ки нашид в общем репол тайёр нест барои хеле расходро ин санъати химон моли чи неста даву марҳила нарасага ҳамаш бахто дубли ҳамаш не не ман нашод реперо намегум нашод мухлис ки мухлис тайёр нест кумирша финанс ва хотят донат кунам мисол я вақто ма реклама сар дадам ки форатон ма реклама ягон каса реклама намекунам ягон каса спонсор намегирам просто шумо ҳар моҳ 1 сомонӣ просто ҳар моҳ 1 сомонӣ абонентский плата биспорен барои ами расход мақсад чӣ барномае ки бигин ҳаму хел мекунем касера бигин консерт мекунем касера бигин клип мекунем любой коре мехоҳем мекунем не ки бояд аму лимита мисол 100 000 одам ясумиз ё 300 000 одам ҳамин кора кардем бидем ки нашид ба гуфтем биё ҳамин медонӣ барои чи реперои хумон мақсад ман хиёл мекунам уқ қадар чӣ нестам барое ки ҳамин як кас як реп мехона мақсад агар ҳамо гузашт просмотри хуб гирӣ дига ҳамо хали мекунад вкус надорам принцип вкус юнагум кардагиам ай бисёр репира вақте ки ма реперое яке аз одамое ки да ҳамин чиз инаватай ма як чизои як студия ма студия реп запис мекардам баъд реперо меомадан запис мекардам хай ба номи худо бояд мада медал бутам репе ки хичон гӯш намекунам ма 50 бор 60 бор дар вақти субота гӯш мекардам ҳам репа зиёд мекардам ба як фишка ёд гирифтам даму дарошка сохтам эффект ҳаму запис мекардам дар бола мегадам mp3 мекардам медонам шуа баъд короче готове эффекто фарқ надора уч хели овозае хоша пас меги бала меги тамом баъд короче як касам хели хон дар дури кабинка хон агар хитам ҳамҷа боши бахшиш дарҷа хон короче хон хели то ай дари кабинка баромадана уже загрузка mp3 рафти сар фаҳмидӣ дута кнопка миксдаун на контр эс ҳамаҷи хон сахар мешид фармад mp3 хе сахан хе буромадан хе дар пеши ман хе шишт гуфтам тайёр африка тапте дар телефону фуридам ха чиз сум презапса гирифтам баъд чӣ шид оли гӯш хеле шид презапса хе гирифт ҳамин айҷош ҳамин хе хел гуфт акаҷон ҳазор омад ҳамин хе гуфт хе ки ман хе гирифтам удалиш кардам фаҳмидӣ яъне хе дид багаж гуфт ака гуфтам ман хеле ақалан биам айдар берум буром ба удалит кер акчима удалит кардӣ охи барноме мехдо ман ба як азо дар вақти суботка гӯш кардам ама бодай ягон флешка бояд намёка хид некард ки нахон ба худо гарин таламам вақте ки 40 сомон дар кор мешид любой мехонд ку агар мисол تعریف میشه تو آینده داری تو بخون این شیخلیک کو تمام و همون روز با 60 میگم میومد تانگم پول بیا یک کار کنیم ما و تو باید در رپیتوچکی ننالیم که نه خلب خودگیم با خدا هم خودرم چی پرابلم از رپیتوچکی دست کو خیلی کوشیم در اون پرابلم ها و پشتیموش دیگه اون چیزو просто مثلا اگر همینطور با مثلا office بوشوی کانتم سو قدر نیم رپیرا کارگر نگیرم مثلا اپریلیون کارگر گیری کنترل کنی سون کار میکنی نه که خیر نگار خطی اخی همه در کانال شدی نه ایش پریچینه نیست نه پریچینه نه اگر یوتیوب نه مرد وقتی که تو کانال یک تا بود کو مثلا ای رپیرا بود منو میخدم میرفتن رپ میخوندم میودن در اوچیرات میسودن باید بود خیلی چی بود خیلی بود همون ماکی همینجا برای چی برای که سنتر وینیمای همون رپیرا همون کانال بود چیزی که میشید همونجا میشید من در جای باید ماست شون 7 رپ خوندگی بود 5 تا بفرستم 5 تا خوندگی بود همین یکم دوم سوم چهارم پنجم جا همه شون بود منو میخدم برای چی برای که همه وینیمای همون سشبات در این کانال ساختی در اون کانال ساختی در اون کانال کردی همه در کانال کردی دیگه همه پرونچو کشت پرید را
яд шамам мам чандша датаи ханатон калон кардам гуфти гапо ки пайда наёрдам пайда нарафтам ва ҳамин чиз оз нами гапитада ма як чизи дигарам мегумад ва ту розӣ мешавӣ гапимда ҳозир ту муваффақӣ ёваё ма бароям дил так шуд бигӣ нема дили ма пастайне кишода яъне марам инами метода истифода бурданием ма дил ма кишод нест хай ами меган ку худованд ризқи гуфти ами шон ки камкам ами репер шона гӯш мекунам мега худованд ризқи кирми кура мега дар даҳани наҳанг мета мега даже масалан ҳама хелеби хишам миёва и ма барои сумуш вообще чӣ накардастам баробаи ки ҳама вай мисол реп пароканда шид реп пароканда шид мисол ту агар дар онҷа мемонди ку мисол иш меман совет мегирифт иш мад хеле мекард бо ту мисол репафта мекарди ҳама чӣ мешид зур буд вай вақте ки мисол ҳама канал карда мисол ами 7 подписчика немуш иса немуш нем исра вагани ҳама вай репера мисол шумо хид наметони карда ки якум ҷо вообще не вообще даже немедони ки репи нахондаги охи бале ҳозир бондаги МС сланси шлёпка любой чӣ бондаги охи ҳай бачаҳако сна шариф фатиҳон мекунем ждат следующий барномаро ждат ки набромад значит накадем наёмад значит хай саломат